ассалому алайкум ҳама тамошобинон, ман Самиев умед шумо бошад дар канали VMS TV қарор доред. Дар ин видео шумо дар бораи факту далелҳои ҷолиби яке аз маконҳои муқаддас барои мусалмонон, хонаи Худо, яъне ки Каъба, маълумоти пурра мегиред. Ва агар хоҳед ки даруни хонаи Каъбаро тамошо кунед, яъне ки бинед, пас то охир ин видеоро тамошо кунед ва дӯстонатон низ равон карданро фаромӯш накунед. Яке аз ҷойҳои машҳуртарин дар замин. 24 соат ҳазорҳо нафар одамон Каъбаро тавоф мекунанд. Каъба дар байни масҷиди Алқарам ҷойгир шудааст. Расмаш бошад хонаи бисёриҳоро зеб медиҳад ва миллион нафар намозгузорон рӯ ба сӯи Каъба карда намоз мегузоранд. Каъба дар маркази шаҳри Макка ҷойгир шудааст. Ҳама медонанд ки Каъба бо матои сиёҳ печонида шудааст. Барзами ин мато инчунин бо таърихи чандин ҳазорсолае ки қисми ками онро дар ин навор хоҳед дид. Каъбаро якчанд маротиба аз навсозӣ карданд. Каъбаи имрӯза на он сохторест ки ҳазрати Иброҳим халилуллоҳ ва Исмоил алайҳиссалом сохтанд. Каъбаро чандин маротиба баъди офатҳои табииву вайронкориҳои инсонӣ барқарор карданд. Барқароркунӣ аз ҳама муҳим дар даврае ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам пайғамбар набуд рух додааст. Дар он замон пайғамбар бо зуд ҳал кардани баҳси байни қабилаҳои араб дар хусуси чӣ гуна сохтани деворҳои Каъба, хунрезиро дар байни ин қабилаҳо пешгирӣ кард. Аз он замон то имрӯз дар ҳар чанд садсола Каъбаро аз навсозӣ мекунанд. Охирон маротиба чунин навсозиро дар соли 1996 гузаронида буданд. Дар аввал Каъба ду дару як тиреза дошт. Як дар барои даромадан ва як дар барои баромадан. ҳозир бошад як дар боқӣ мондаасту халос. Ба ғайр аз ин, мо одат кардаем ки Каъбаро дар матои сиёҳ печонида бубинем, матое ки бо матни тилло оро дода шудааст. Аммо пеш деворҳои Каъбаро рангҳои гуногун зеб медоданд: сурх, сабз ва ҳатто сафед. анъанаи бо матои сиёҳ печонидани Каъба аз давраи хилофати Аббосиён оғоз шуд ва то давраи мо омада расид. То айни замон калидҳои Каъба дар дасти яке аз қабилаҳои Макка қарор дорад. То замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳар як маросими ҳаҷ таҳти назорати як гурӯҳе аз қабилаи Қурайшӣ мегузашт. Дини ислом ин намуди таҷрибаро хотима дод ва акнун ҳар як шахс метавонист мустақилона худаш маросими ҳаҷро гузаронад ва ҳатто аз ҳеҷ кас низ иҷозат ҳам нагирад. Баъди фатҳи Макка пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам калидҳои Каъбаро ба даст овард. Аммо ба ҷои оне ки дар худаш нигоҳ дорад, ӯ онҳоро ба соҳибаш Усмон ибни Талха аз насли Шейб, ки аллакай мусалмон шуда буду тӯли садсолаҳо нигоҳбини Каъба ба уҳдаи оилаашон буд, бармегардонад. Дар ин оила калидҳо дар тӯли чандин аср аз як насл ба насли дигар мегузашт ва пайғамбар нақши нигоҳдорандаи калидҳоро ба ин оила муносиб донист. Ва ҳеҷ кас ҳақ надорад ки бар зидди хоҳиши пайғамбар равад, на ягон халиф, на ягон султон ё подшоҳ. ҳар яке аз инҳо барои дохил шудан ба Каъба аввал иҷозат аз ин оила мегиранд. Каъба барои ҳама кушода буд. вақти на он қадар пеш ҳар шахс метавонист ки дар як ҳафта 2 маротиба ба Каъба дохил шуда ибодат кунад. Аммо зуд зиёд шудани ҳоҷиён ва дигар омилҳо чунин таҷрибаро номумкин кард. ҳозир Каъба 2 маротиба дар як сол кушода мешавад ва ҳамон ҳам барои шахсони махсус. шино карда метавонистед ки Каъбаро тавоф кунед. Каъба дар яке аз пасттарин водиҳои Макка қарор дорад ва гирдашро кӯҳҳо фаро гирифтанд ва то замони пайдо шудани системаи идоракунии обхезиҳо дар Макка баъзан вақт обхезӣ мешуд ва рӯзҳои зиёд Каъба нисфаш дар даруни об буд. аммо ин чиз садди роҳи мусалмононе ки мехостанд Каъбаро тавоф кунанд шуда наметавонист. дохили Каъба метавонад то 50 одамро дар худ ғунҷонад ва дар дохилаш ба ҳар тарафе ки мехоҳед метавонед рӯй гардонида намоз гузоред. дар аввали сохтанаш Каъба шакли геометрии кубро надошт, балки шакли росткунҷаро дошт ва яке аз девораҳояш нимдавра буд ки Ҳиҷр Исмоил ном дорад. дар якчанд соли пеш аз оғози пайғамбарии ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам қурайшиҳо хостанд ки Каъбаро аз навсозӣ кунанд ва барои ин танҳо пули аз роҳи ҳалол ба даст омадаро сарф кунанд. пулҳое ки бо роҳи дуздӣ, қиморбозӣ, фоизхӯрӣ, зинокорӣ ба даст дароварда шуда буданд, қабул намешуданд
ва арабҳо аз сабаби зиёд ба гуноҳ даст заданашон пули ҳалол ҳамон қадар миқдор наёфтанд ки каъбаро дар шакли аввала биносозанд. бо такя ба ҳадисҳои саҳеҳ санги сиёҳ аз биҳишт оварда шудааст ва то замони сохтани каъба дар кӯҳи абу қубейс нигоҳ дошта мешуд ва дар вақти сохтанаш ин сангро ҳазрати ҷабраил ба ҳазрати иброҳим овардааст. дар аввал ин санг ранги сафед дошт, аммо бо мурури замон аз сабаби гуноҳони бандаҳо рангаш ба ранги сиёҳ мубаддал гашт. мусалмонҳо на ба каъба саҷда мекунанд ва на ба санги сиёҳ. санги сиёҳ ин нишона аст ки аз куҷо бояд мусалмонон тавофи худро оғоз кунанд. ҳамин тавр каъба ҳам нишона аст ки ба кадом тараф мусалмон бояд зимни ибодат рӯй гардонад. дар ҳадисҳо оварда шудааст ки вақте ки умар разиаллоҳу анҳу каъбаро давр зада санги сиёҳро буса кард ва гуфт: ман медонам ки ту танҳо як санги, на зарар меориву на фоида. агар ман намедидам ки чӣ хел пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам туро бусид, ман ҳеҷ гоҳ ин корро намекардам. пас аз якчанд сония шумо метавонед даруни каъбаро тамошо кунед. дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайрухуш мекунам. тӯли ин чанд муддат бо шумо будам. ман Самиев Умед. ба ҳама барори кор дар паноҳи Аллоҳ. хайр, то боздид.